دوستانی عزیز حاضر برای شما من میخواهم انای ویشفکادورو را کنبختیان میخوام نشان تیم به حد ماتریال خوش رو 420 اینا بینید با ارزان میشود همه گلوش هستای ویشفکادور لавдомани حاضر انا میشه میکشم شما ده پراگلشا نشان میتونم که تو اینکه بینید من مرحمت انا مینو 420 сомон арзон мешава бо ина рангошуна бинед чиқар рангои зиёд доранд тамошобинони азиз иноям чанд сорт доранд ин сорте ки шумо мебинед сорти хубтаршай аз ин дам қиматош ҳастай 700-800 сомоношам ҳастанд вале ине ки ҳозир мебинед 420 сомон иям сорти нағзай аз ин дам сифатои поёнош ҳастай ҳами гилано фақат ки материалошон фарқ мекунад материалошон мулоими хушрӯвай ина бинед гулошон ҳамаи ҳамино лавдоманиам конбахтияи заминошон конбахтӣ на чӣ ранге мехоҳед иша бинед чихе хушрӯвай ина марҳамат барои арӯсакҳо метавонед дархост кунед касое ки мисол барои тӯй гуфта будед ки материалҳои арзонтарак ба навор гиред марҳамат ҳастай метавонед ба ҳазур интихоб кунед ана аз инда қиматошам ҳастай ҳозир қиматҳои дигар хеле тарак боша ма видео карда шумода нишон метиҳам бинед дӯстони азиз ана ин намудош 520 сомона дидед иқа хушрӯ донада оптумда бо арзон мешаванд ина зарча бинед чиқа хушрӯвай баъд сериш беҳад фасон метова серишам аз наздиктарак тонум шумода пурра навор карда ҳаминора нишон метиҳам ина марҳамат инҷа серишаю баъд кабутуш дӯстони азиз анаи белавдоманиёи инаи намудоям ҳастай иноям ҳами материалошон королевский бархтая 1200 донашта оптумда бо арзон мешава марҳамат метавонед аз анамин намудам интихоб кунед чӣ хеле дидед аз анамин 400 сомона 420 сомона сар карда то 1300-1400 сомонара ҳозир мо барои шумо вишфкадорора пешниҳод кардем метавонед интихоб кунед ина бо айнаи но ҳаст ина гулои фасони дига иноям ҳамихе дӯстони азиз аз анамин кабут сар кардагӣ и тараф ҳамаш 1200 сомонӣ тозухош иноям сор доранд чӣ хеле гуфтам иноям чанд сор доранд сер санг меша кам санг меша бо сортҳои материалҳо фарқ мекунанд